тирашавӣ ва ё гирифтани моҳ дар қаламрави Тоҷикистон соати 22:20 шаби 7 август оғоз шуда 2 соат идома кард. мушоҳидаи моҳ дар ин шаб дар ҳавои софу беғубори Душанбе осон буд. дар тӯли 2 соат тақрибан 20% моҳ зери сояи замин монда ва тира шуд. сокинони Душанбе, ки дар ин соатҳо дар кӯчаву хиёбонҳо буданд, ба ин ҳодисаи табиӣ чандон таваҷҷӯҳи зиёд надоштанд. рости гап шумо агар моро намегуфтед, мо ҳис намекардем ки ҳам мафтобро гирифтаам. хайр мо ина якчанд бор дар ҷои худ мондагем. ина бори дуюм аст ки дар шаҳри Душанбе мебинем гирифтани мафтобро. вале барои нафароне ки бори нахуст ба ин ҳодисаи табиӣ рӯбарӯ мешуданд, хоса ҷавонон хеле ҷолиб ба назар мерасид. бори аввал аст ки гирифти моҳтобро дида истодаам. ман пештар дар ҳамин китоби дарсӣ дар астрономӣ хонда будам, ки ҳамин дар натиҷаи дар яхе тирост хобидани офтоб, моҳтоб ва замин чунин ҳодиса рух медиҳад, ки дар натиҷаи дар сояи замин мондани моҳтоб чунин ҳодиса рух медиҳад. пештар чунин ҳодисаро дида набудам. сокиноне ки дар гузашта шоҳиди ҳодисаи тирашавии моҳ ё офтоб будаанд, аз маросим ва одатҳое суҳбат мекунанд, ки ба онҳо аз бузургсолон мерос мондааст. аммо ин бор касе аз шоҳидони ҳодисаи табиии тирашавии моҳ ҳеҷ маросим ва ё амалеро анҷом додан намехост. дар деҳаи мо вақте ҳамира мегирифтан, момам шубоишон гуфтанд ки агар ҳамира ба чи нали аспу чи бизанед, намоз бихонед, чи бихонед, мегиранд, бо моҳтоба сар метиҳанд. намоз мехонданд, хай мезадан, кампютер пешнам мегӯ сар медидан ба гуфтиву. нафароне ки гирифтани моҳро тамошо мекарданд, чизи хосеро дар ин лаҳзаҳо эҳсос намекарданд ва барояшон як чизи муқаррарӣ буд. ростии гап, ман ягон дигаргунӣ ҳис намекунам. чӣ хеле ки ба мо калонамон тарбия доданд, ҳамин гунае ки ба ман гуфтанд ки сайёраи дигар аст, ҳамин хел фикр мекунам. дигар ягон фикри зиёдатӣ надорам. дар гузашта дар Тоҷикистон ҳодисаи тирашавии моҳ ва ё офтобро бештар тобишҳои динӣ медоданд ва бовар доштанд, ки кадом нерӯи моҳ ё офтобро паноҳ мекунад ва садоҳои баланди кӯбидани оҳан ва намозгузорӣ онро раҳо месозад. гирифтани моҳ дар як сол то 7 маротиб ба вуқӯъ меояд ва аз қабл ҳисобшуда аст. соли ҷорӣ ин бори дуввум аст, ки ҳодисаи тирашавии моҳ иттифоқ меафтад. чунин ҳодисаро сокинони Тоҷикистон имсол моҳи феврал низ мушоҳида карданд.